идомаи хониши бадиии романи мавҷи муқтадир. рӯзи дигар баъди нисфирӯзӣ Рустам бинокорони бригадаро ҷамъ кард. масъалае ки ба муҳокимаи онҳо гузошта мешуд аз афти кор ба ҷуз Пӯлод ва Холмат ба ҳама маълум буд. аммо барои онҳо ҳодисае ки минбаъд рӯй дод ғайри чашмдош буд. рустам барои муҳокима фақат як масъала пешниҳод кард: то кай мо ба рафиқи худ писхандзанӣ ва эродгириҳои Холмат тоқат карда мегардем? йигитҳо, дар назари аввал масъалае ки мо барои муҳокимаи он ҷамъ омадем майдаяк намуданаш мумкин, гуфт Рустам. бригадаи мо як оила бар ин гап: агар дар байни аҳли оила ҷанҷол хезад ё коргар ба рафиқи худ як зарра беадолатӣ карданӣ шавад, мо набояд дастҳоро пеши бар гирифта истем. мо вазифа дорем ки мудохила намоем. гапам дуруст ё не? рост, бригадир, рост, гуфтанд онҳо якдилона. бинокорони бригада ҳар кас дар ҳар ҷое ки мехост нишаста буданд. яке дар замин, дигаре дар рӯи хиштҳое ки худашон рехтанд. ҳама дар ҳаяҷон менишастанду танҳо бригадир тамоман ҷиддӣ менамуд. ҳам чеҳраи Пӯлод ва ҳам Холмат лахчавор сурх буд. Пӯлод шарм медошт, ғамгин буд, ба ғазаб меомад. маълум мешавад, ӯро сусту заиф пиндоштаанд, ки аз Холмат худашро муҳофизат карда наметавонад. бинокорони бригада паси ҳам сухан карданд. Пӯлод суханони онҳоро бодиққат шуниду дилаш ба ҷояш афтод ва он чизро дуруст дарк кард, ки гап на танҳо дар бораи ҳимояи ӯ, балки дар бораи риояи шаъну шарафи бригада мерафтааст. бинокорон Холматро танқид карда, на ин ки Пӯлод шарафи бригадоро ҳам ҳимоя мекарданд. онҳо хулқу атвори бади Холмат, манманӣ, бесарӣ, коргарҷавонӣ, бригадоро ранҷониданаш, шӯхиҳои ҳақоратомезашро ба рӯяш гуфтанд. Холмат аз ҳама ҳамкасбонаш маломат шунида, фишор ёфта, бо асабоният лаб мегазид, ки ба ин одами худписанд ва ба ҳар каси рӯбарӯ омадааш заҳрпошанда, ҳатто Пӯлод раҳм кард. аммо дигарон фикри раҳм кардан надоштанд. вақте ки Борис дар бораи Холмат гап мезад, Пӯлод хаёл кард, ки доғҳои кунҷидакнамои рӯяш гӯё аланга мегирифтанд. ман дар фронт нестам гуфта, тамоман беинтизом шуда мехоҳӣ? Не, дӯстам, мо чун аҳли як оила ба муқобили душман меҷангем. чун аҳли як оила кор мекунем. дар оила ҳар кадоми мо вазифаи алоҳида дорем. ҳурмати якдигарро донистан, ба ҳамдигар кӯмак расонидан ва ҳимоя кардани якдигар на ин ки лозим, балки зарур аст. ашоти оташмизоҷ бошад, ба Холмат шер бар ин дарафтод. барои чӣ ӯро таҳқир мекунӣ? инро намедонад, онро намедонад мегӯӣ. худи ту чӣ? бинокори ҷавонро ҳамин тавр тарбия мекунанд? ту дар шиками модарат тарбия гирифта ба дунёи равшан афтода будӣ чӣ? ёрӣ расон? намебинӣ ки ба кор часпон аст? ана ин чизи асосист. мардуми шумо мегӯянд, чашмҳо тарсуанду дастҳо паҳлавон. Пӯлод худро ба кор нишон медиҳад. ту олуфта, дониста мон. мо намегузорем ки ӯро ранҷу озор бидиҳӣ. бригадир, ту ба ӯ гап зан. рафтан гирад, ба куҷо ки хоҳад. башараи Холмат аз алам кабуд шуд. ангуштонаш ба ларза омаданд. аҷӯбати кор дар ин буд, ки вай гӯё аз забон монда бошад, ором менишаст. одати пешинаашро такрор карда, бетоқатона аз ҷояш давида ҳам намехест. гапи ҳеҷ касро намебурид. пичингҳои талху тунд ҳам намегуфт. аз афти кор вай ба ин ҳолат афтиданашро умедвор ҳам набуд.
ки ҳама якҷоя ӯро зери тозиёнаи танқид мегирифта бошанд. як бор бо нутиқон муноқиша карда, ба ҳамаашон даст афшонда хеста рафтанӣ шуду ҷуръат накард. куҷо шуд он хандаҳои тамасхуромези ӯ? аз афти кор ғазаби коллектив пеши худсарии ӯро маҳкам гирифта буд. ҳаминро бояд гуфт, ки агар ту танҳо монда бошӣ, пас маълум мешавад, ки ҳақ ба ҷониби ту не. дили Пулод аз таҳсину офарин лабрез гашта буд. ӯро на ин ки ҳимоя кардани аксарият, балки дӯстии ҳақиқӣ, аҳлӣ ва меҳрубонии коллективи ҷанговарон, шарафманди узви ҳамин оила шудан ба ҳаяҷон оварда буд. агар дар аввал барои ғайри хоҳиши ӯ ҳимоят кардани бригада ба ғазаб омада бошад, дар охири маҷлис аз он ҳиссиёташ асаре намонд. хайр, ӯро ҳимоят карда бошанд, чӣ шудааст? Кӣ ӯро ҳимоя кард? Бародаронаш, дӯстонаш ҳимоя карданд. аз дӯстон ҳамавақт бояд ҳаминро чашм дошт. вуҷуди ҷавонро ҳиссиёти хурсандӣ фаро гирифт. ана ӯ чӣ қадар дӯстон доштааст. вай модарашро ба хотир овард, ки шахсе аз ҳама азизтар ва ҷиддитар аст. баҳор, ҳоло вай дар куҷо бошад? халиламаки хушфеъл, қосимамакро, ки дар соати душвортарин ба ӯ дасти ёрӣ дароз кард. духтури шодмон, комиссари ҳарбии сергап, ки ба Пулод фақат некӣ мехост, ҳамаи онҳоро ба хотир овард. оре, ӯ дар ҳама ҷо дӯстон дорад. чеҳра турш кардан, аз тақдираш нолидан ба вай намезебад. одамҳое ҳастанд, ки вай ба онҳо такя карда метавонад. ҳамаи корҳояш нақс шуда мераванд, барор мегирад. лаҳзае ки маҷлис поён ёфта, одамон пароканда шуданд, Пулод ба назди Рустам омад. раҳмат, Рустамако, ба ҳамаатон раҳмат. барои чӣ раҳмат? гуфт Рустам хурсандона ҳайрон шуда. додарам, чӣ ҷои тааҷҷуб? ҳамин тавр шуданаш лозим буд. ту дар байни одамон зиндагӣ мекунӣ, дар байни одамони советӣ, додарам. баъди ҳамин ҷамъомад Пулод ба хулосае омад, ки бригадир на як бору ду бор, балки садҳо бор ҳақ аст. ҳамин тавр ки бошад, Пулод дар ниҳояти кор ба мақсади худ мерасад, зеро ки аз ҳар тараф сӯи ӯ боди муроди дӯстӣ мевазад. вай дар мамлакати дӯстӣ зиндагӣ мекунад. вай мебад худро аз бинокорони бригадааш канор намегирифт. охир онҳо бародарони ӯ, одамони дилкушод буданд. фикрҳо ва эҳсосоти қалбии худро набояд аз онҳо пинҳон дошт. аммо ба Холмат ҳоло ҳам эҳтиёткорона муносибат мекард. лекин вақте ки нигоҳашон ба ҳам бармехӯрд, ботинан худро ба ӯ ҷавоб гардонидан гирду хун мекард. Холмат баъди ҷамъомад аз шасташ хеле фаромад, дамаш ҳам паст шуд. бо ин ҳама вай Пулодро зимнан ба зери чашм гирифта буд. агар ин минқорзард дар кор ба ягон хатоӣ роҳ медод, вай хурсанд мешуду забонашро ғун дорад ҳам лабони тунукашро бо тамасхур каҷ мекард. Пулод аз пештара беҳтар кор мекард ва ба хатоиҳо роҳ диҳад азоб мекашиду боварӣ дошт, ки аз камбудиҳо халос мешавад. акнун забони мошинаи бетонсозиро ҳам нағз ёд гирифта, об ва шағалу сементро ҳам мувофиқи меъёр омехта лои аълои бетон месохт. ғалтакзанбари шағал андохтааш акнун монанди мурғобӣ ба ду тараф намелапид, шағалаш низ намерехт. дере нагузашта Пулодро ба кори мустақилонаи бетонхобонӣ гузарониданд. хобонидани бетон дар назари аввал душвор набошад ҳам, малака ва маҳорати муайяне талаб мекард. Пулод ба Холмат маълум накарда,
пинҳонӣ ба кори вай бисёртар зеҳн мемондагӣ шуд. холмат вақте ба пойдевор бетон рехтан нашитобида, пухта ва бо эҳтиёт кор мекард. бетони рехтаро мувофиқи матлаб омехта, баъд бо сабру тоқат шиба мезад. вақте ки бетон дар рӯяш карахаш ё ин ки ба ибораи дигар қаймоқ пайдо мекард, пойдевор тайёр мегардид. пулот агарчи шавқи кор ӯро азоб диҳад ҳам, худро маҷбур месохт ки саросима нашавад. вай ба ҳар ҳол тайёр буд, то ки дар назди бригадир худро шармсор накунад ва ӯро ҳам ба ҳиҷолат намонад ва ҳам кӯшиш мекард аз холмат пеш гузарад. пулот аз кор сахт монда ва бемадор мебаромада бошад ҳам, дам гирифтанро ёд гирифт. бо Рустам ба сайди моҳӣ рафтан одат кард ва моҳии бисёре дошта меовард. кам кам ба шикори моҳӣ чунон шавқманд шуд, ки инро Рустам пай бурда, бо шӯхӣ ва бепарвоии сохтакорона: «Имрӯз наравем ҳам мешудагист», мегуфт. аз сайди моҳӣ ҳамавақт бо рӯҳи бардамона ва сабук бармегашт. тирамоҳ омад. охирҳои октябр буд. Рустам, ки мусобиқаи Пулот ва Холматро ҳамеша бодиққат таҳти назорат гирифта мегашт, як рӯз баъди анҷоми кор ба назди Пулот омада, аз хурсандиаш ба китфи вай бо зарб яке зад, ки вай қариб ба ҷояш нишаста буд. «Боракалло, додарам, ту паҳлавон ҳастӣ. Чаро чашмонатро ба ҳайрат мекушоӣ? Ту аз ин худсито гузаштӣ, мефаҳмӣ? Гузаштӣ. Сифати корат ҳам нағз, ҳаҷми корат мукааббат. Аз Холмат ҳам зиёдтар аст». Пулот аз хурсандӣ ба ҷаҳида рақсидан тайёр буд. На ин ки барои аз Холмат азобдиҳандаи худ пеш гузаштан, балки вай сустиву нотавонӣ, бетаҷрибагӣ ва тарсӯии худро мағлуб сохта аз худ ронда буд. вай аз он низ хурсанд буд, ки дӯсташ, муаллимаш Рустамро дар вазъияти ногувор гузошта, забон кӯтоҳ накард. ва боз ба он хурсанд буд, ки акнун ба ӯ ҳам падару модараш ва ҳам Баҳор фахр карда метавонад. аз ҳама муҳимтар он буд, ки вай аз уҳдаи ҳар гуна кор баромада тавонистан қобил будани худро исбот намуд. минбаъд барои ӯ ҳамаи роҳҳо кушодааст. тамоми бинокорони бригада ӯро бо нахустин ғалабаи меҳнатӣ самимона табрик намуданд. ҳатто Холмат ҳам, ки аз хашму ғазаб ва коҳидани иззати нафсаш сурх шуда буд, дасти ӯро фушурд. зеро худи вай, ки уҳдабаро ва босабот буд, ин гуна сифатҳои касони дигарро ҳурмат накарда наметавонист. Пулот ва Рустам ба хонаашон ҳамроҳ баргаштанд. онҳо шитоб накарда, мушакҳои тамоми рӯз аз кор мондашудаашонро дам дода ва синаҳоро пур карда, аз ҳавои софи рӯзи дароз андак тасфида, нафас гирифта ба хонаашон бармегаштанд. насими бегоҳӣ чеҳраҳои арақшорашонро навозишкунон ҳаловат мебахшид. Пулот кафашро бардошта ҷараёни ҳаворо дошта буд, ки Рустам инро дида бо садои баланд хандид. «Ҳа, додар, таслим шудӣ чӣ? Барои чӣ даст мебардорӣ?» «Не, Рустамако, ҳаргиз таслим намешавам». Овози вай дар таъсири кадом як нияте, ки дар дилаш ниҳон медошт, ҳаяҷономез баромад. «Рустамако, ҳозир дар совхоз хона сохтан муҳимтар аст ё дар сохтмони ғалабагез кор кардан?» «Ҳа, бо чӣ ният шаст мепартоӣ, фаҳмидам», гуфт Рустам хандаомез. «Ба мисол гуфтем, ки дар ғалабагез кор кардан муҳимтар. Муроҷиатномаи бинокорон онро хондӣ?» «Хонда будам». «Дар куҷо кор вазнинтар аст, дар совхоз ё дар сохтмон?» «Кори аз ҳама муҳимтар аз ҳама вазнинтар мешавад», гуфт Рустам. «Ин тавр бошад, ҷои ман дар сохтмон аст», гуфт Пулот
бо эътимоди пурра. баръакс бошад, худамро ҳурмат намекардам. худи шумо гуфта будед, одам бояд худашро ҳурмат кунад. дуруст, сарашро бо ишораи тасдиқ ҷунбонид. ман ҳам додар ба ғалабагез рафтанам меояд. маро ҳам ин сохтмон мисли оҳанрабо ба худ мекашад. дар он ҷо одам худро нишон дода метавонад. вай ангуштонашро гиреҳ ва дасташро боло карда буд, ки мушакҳои бозуяш мисли пӯлод сахт шуданд. дидӣ, нафақа гирам ҳам зӯрамро ба дурусттар сарф кардан ҷой мекобам. охир онро ба амонаткаса монда наметавонам ку. не ҷура, ҳаққи мард меҳнат аст. йигитҳоямон дар ҷанг ба марг рост менигаранд. мо бошем дар ин ҷо бо меҳнатамон қоил кунем, то ки халқ гӯяд раҳмат ба шумо қаҳрамонҳо. ғайрати пӯлод ҷӯш зад, ки хитоб кард. биёед рустамако, ба ғалабагес меравем. рустам вазнин нафас гирифт. директор рухсат намедиҳад. худат медонӣ, ки ба аҳволи одамони savħоз мурғони ҳаво мегиряд. гурехта рафтан аз рӯи виҷдон не. интизом буданаш дар кор додарам. ҳоли ту равӣ мешавад. ақлат ҳаст, ҳунар дорӣ. ту исто, ман чӣ гуфтам? Не, ман туро намефиристам. аз коргари намоёни бригада маҳрум шавам? Не, гӯён абрӯ турш кард Рустам. ҳеҷ мумкин не. пӯлод ханда бардошт. рустамако, не, намешавад. рустамако, ҳозир худатон розӣ шудед кӯ? акнун аз қавлатон мегардед? рустам чеҳра турш кард. пӯлод хандаашро ба зур медошт. онҳо андармони суҳбат зани будаву тоз аз рӯ ба рӯяшон омадаро қариб пайхаст накарданд. танҳо ҳамон вақте ки занак аз дур пӯлод писаракам гӯён фарёд зад, як қад парида ба пеши роҳаш нигоҳ карду мондагиро фаромӯшкунон пой ба даст гирифта сӯи модараш давид ва ҳамин ки расид, худро ба оғӯши вай партофт. хайрӣ тамоми тобистон ба хонандагон дар колхоз ва участкаи назди мактаб кор карда ба назди писараш як бор ҳам омада натавониста буд. аҳволи пӯлодро аз мактубҳои дар ягон фурсати муносиб навиштааш мефаҳмид. вай фарзанди ягонаи худро чунон пазмон шуда буд, ки дар он лаҳзаи вохӯрӣ якбора забонаш ба сухан наомада монд. пӯлод бошад модарашро маҳкам оғӯш карда, шақиқаҳои аз ашки чашмон ӯро бусида мегуфт: буваҷон. рустам хеле дуртар истода вохӯрии онҳоро бо ҳаяҷон мушоҳида мекард ва кафи дастонашро ба даҳонаш дошта оҳиста месурфид. хайрӣ ҳарду китфи писарашро аз худ дуртар дошта ба рӯяш зеҳн монд. ой, ба ман нигар, дар офтоб сӯхта сиёҳ шудаӣ кӯ? занак якбора безобита шуд. хароб шудӣ, саломатият нағз? рустам оҳиста наздик омада барои худро шиносо кардан ба гапи онҳо, ки дар бораи пӯлод буд, ҳамроҳ шуд. саломатиаш нағз, фил бар ин апа. хароб шуданаш ба фоидаи худаш. буваҷон, гуфт пӯлод. рустам ба хотираш омада. шинос шавед, ин кас устози ман, рустамако. салом, усто. хайрӣ бо ҳурмат ба ӯ дасти хурдакакашро дароз кард, ки рустам бо эҳтиром гирифта фушурду пурсупос намуд. писарам дар хусуси шумо бисёр гапҳои нағз менавишт ва пӯлод ҳунари нағз ёд додаед. барои ин ба шумо ҳазор раҳмат. каси ба ягон касб ошиқшударо омӯзонидан осон, гуфт рустам бо овози марғуладори ғафсаш аз шарм мӯйлаби сиёҳашро як тоб дода. ҳар кас ҳунари худро дӯст дорад, ҳеҷ гоҳ хор намешавад. қашоқиро намебинад, мегӯянд. эҳа, дирӯзакак алла гуфта гаҳвораашро меҷунбонидам. акнун бинед, ки ба ман ҳам нон мехӯрондагӣ шуда мондааст. самимона хандида мегуфт хайрӣ. аммо пӯлод ҳис мекард, ки
модарашро на танҳо аз хурсандии вохӯрӣ бо ӯ ҳаяҷонзер кардааст. чашмони вай ҳамчун чашмаи соф дар зери нури офтоб медурахшиданд. ба назар чунон менамуд, ки гӯё вай аз завлонаи вазнини асорат озод шудааст. мебинам, ки писарам дар пириам марҳами ҷонам мешавӣ. буваҷон, гуфт ӯ, шуморо хурсанд хушрӯй мебинам. ин аз хушбахтии писарам. ҳоло ту намедонӣ, аз падарат мактуб омад. вай рӯи сурхшудаашро ба Рустам гардонид. усто, мешунавед? падари Пулод зинда. ба қарибӣ аз табобатхона ҷавоб медиҳанд. ҳой, барои чӣ дар сари роҳ истодаем? рафтем, Пулод ба мо мактубро хонад. хайрӣ чобукона тоб хӯрда ба тарафи хонаи директор роҳ гирифт, ки ба он наздик омада буданд. Пулод ва Рустам аз паси вай равона шуданд. навакак пай бурд, ки дар мӯи сиёҳи модараш торҳои нуқрагии пайдо шудаанд. дилаш аз ҳисси раҳму шафқат ва муҳаббату миннатдории самимона саршор гашт. зани Қосимов, Саодатбону, дар ҳавлияш онҳоро бо меҳр пешвоз гирифт ва аз таҳти дил шодӣ карда хандакунон пурсид: писаратонро ёфта овардеда, хоҳарам? дар ҳол саросема шуда гуфт: эҳа, Рустам ҳам бо шумо кӯ? биёетон аз саратон гардам, меҳмонҳои азиз. то шерматака омадана мактубро нахонда истед. ҳа нагуфта омада мемонад. дасту рӯ шуста дам гирифта шинед, шумо дар роҳ монда шуда омадаед. Саодат ба кадом тараф тозон рафт. вақте ки Қосимов омад, хонаи пури меҳмон буд. ба кати калони зери дарахти норван Хайрӣ, Пулод, Рустам нишастаанд, ки атрофи онҳоро бачаҳо печонида гирифта буданд ва ба хондани мактубе, ки падари Пулод навиштааст, маътал менишастанд. Саодат дар айвон барои меҳмонҳо дастурхон паҳн кард. Пулод мактуби падарашро дар дилаш хонда баромад, ки модараш пинҳонӣ ба дасти вай боз як конверти сегӯшаеро дод, ки ин мактуб аз баҳор омада буд. Пулод мактубро ба киссаи чапи сари синааш ҷо карду ба хаёлаш чунон расид, ки он мактуб дилашро гарм мекунад. ҳамин ки Қосимов ва Саодат корҳояшронро анҷом дода ба давраи меҳмонҳо ҳамроҳ нишастанд, Пулод варақҳои дафтарро кушода хати шиноси падарашро бо ифтихор хонданро оғоз кард. дар он лаҳза вай баҳорро ҳам фаромӯш карда буд. ҳайдар навишта буд, ки дар ҷанги охирин аз се ҷояш захмдор шуда, дасту пояшро ҷунбонида натавониста, дер гоҳ дар бемористон хобидааст. бинобар он нахостааст, ки ба одами бегона мактуб нависонда, Хайрию Пулодро бо маҷрӯҳии худ тарсонад. оператсияаш нағз гузаштааст. акнун душвориҳо дар ақиб мондаанд. кам кам зуру қувваташ меояд. умед дорад ба қарибӣ сиҳат шуда баромада ба қисми худ бармегардад ва он вақт беист то Берлин меравад. росташро бояд гуфт, ки ақибгардӣ ин як азоби сахт, аммо пешравӣ ҳам истироҳати кайфиятбахш нею ба ҳар ҳол пеш рафтан хурсандиовар аст. фашистони немис вақти ҳуҷум асир меафтанд. аз асп фароянд ҳам, аммо аз рикоб фаромадан намехостанд. дар аввалҳои ҷанг ман як капитани немисро асир гирифта гап пурсида будам. худи ӯ бандӣ буду аз таъриф, кибру ғурур ва таҳдид худдорӣ намекард. чуноне мегӯянд Аҳмади Порина. акнун чӣ? асирони ҳозира, онҳо бар ин не, ба мурғони ба об афтида ва ғозҳои пароканда монанданд. фақат такрор ба такрор Гитлер капут, Гитлер капут мегӯянд. аз Гитлер норизо,
худашонро мусичаҳои бегуноҳ бароварданӣ мешаванд. аён аст, ки фашистҳои немиз капут мешаванд. мактуби Ҳайдар оҳанги ҳазлу шӯхӣ дошта, кас бовар намекард, ки бо дасти ярадори вазнин баъди оператсия навишта шуда бошад. аз мактуб намудор буд, ки вай акнун дарду азоби ҷароҳати вазнинро фаромӯш кардааст. мактубро сарупо рӯҳи шодмонию хурсандӣ фаро гирифта буд. пӯлод онро мехонду дар чеҳраи ҳама ханда, дар лабонаш табассум пайдо мешуд. дар ин вақт хайрӣ мактубро оҳиста аз дасти пӯлод гирифту ба ҳеҷ кас нафаҳмонида ба сари синааш пахш намуд. гӯё шавҳарашро пеши назар оварда чашмашро нимпӯш кард. дар хаёлаш чунон намуд, ки ҳайдар ба чашмони занаш хиратмандона хандида менигарад. қосимов сарашро ҷунбонида ва хандакунон гуфт: ана вай як одам, ки ҳеҷ гоҳ ғамгин намешавад. сахт ярадору боз шӯхӣ мекунад. дар ҷавониаш ҳам мардиро аз даст надода хандону шодмон мегашт. қосимов як лаҳза фикр карда, боз суханашро давом дод. дар ёд дорам, ки солҳои 30 корамон хеле вазнин буд. колхозҳо то рафт мустаҳкам мешуданду муштзурҳо фишор дода мерафтем. ману ҳайдар ҳам бо супориши партия дар ин корҳо иштирок доштем. эҳе, муштзурҳо ва бойҳои аз замин ҷудошуда, хешовандон ва ёру бародаронашон моро чашми дидан надоштанд. рости гап, бо мо кушоду равшан даст ба гиребон шуда наметавонистанд. зеро ҳақиқат ва қудрат бо мо буд. халқ моро тарафдорӣ мекард. дар камингоҳ нишаста ба мо зарар мерасониданд. аризаҳои гуногуни тӯҳматангез навишта, бо ҷиноятҳои чашм надидаю гӯш ношунида айбдор карда, ба ташкилотҳои болоӣ мефиристоданд. аслан душман туро бадном карданӣ шуда бошад, ин ҷои тааҷҷуб. аммо баъдии кор дар он буд, ки ба ин аризаҳои тӯҳматангез баъзе ходимони мо бовар мекарданд. ба ҳамин тариқ бо он аризаҳои тӯҳматангези муштзурҳо якчанд рафиқонамон ҳабс шуда буданд. яке аз шабҳо ману ҳайдарро ҳам ба шуъбаи раёни ГПУ даъват карданд. рости гап, ман андак тарсидам. бегуноҳ будани худро исбот кардан, ин як кори аз ҳама мушкил ва нафратангез аст. муфаттиши моро ман аз пеш медонистаму ҳайрон мешудам, ки ин гуна одами каллаварамро аз куҷо ёфта ба ин вазифа таъин кардаанд. охир вай фақат ба тахмини худаш бовар мекард. кушоди гап дар пеши чашми ман панҷараҳои ҳабсхона ва аз байни он осмон менамуд. ҳайдар бошад масхара карда мегуфт: ба ту чӣ шуд? барои чӣ рангат парид? шабҳо кафтарча шикор карда мегаштию акнун метарсӣ, ки занат ҷанг мекунад чӣ? муфаттиш аввал маро истинтоқ кард. он вақт чӣ гуфта будам худам дар ёд надорам, лекин вай кунdzеҳн ба нигоҳи сахташ гӯё мехост маро ҷоду кунад. дастҳоям меларзиданд. ҳайдар инро ҳис карда дар паҳлӯям нишасту як стакан об дод. муфаттиш бо чашмони оташбор ба вай менигарист, гӯё ки ҳозир сӯзонида хокистар мекарда бошад. баъд кадом як коғазро гардонда дида аз ҳайдар пурсид: барои чӣ одамҳои бегуноҳро азоб медиҳӣ? ҳайдар чашмонашро танг карда ба вай бо нафрат нигоҳ кард ва баъд: муштзурҳо оё гуноҳ надоранд? партия фармудааст, ки муштзурҳо ҳамчун синф барҳам дода шавад, гуфт бо ҷаҳл. муфаттиш аланга гирифта бо мушташ ба стол зад. ба хайри ту ҳама муштзурмӣ? гуфта сахттар фарёд зад. мана ту ба пешонаи чӣ қадар деҳқонҳо муҳри муштамзурӣ зур мекардӣ? дар мамлакатҳои хориҷӣ дар ин бора чӣ мегӯянд?
революция кайҳо шуда гузаштаасту то ҳозира душманҳоро нест карда наметавонанд гуфта фикр мекунанд. ҳайдар ҳам аз вай суст наомад. мо бо аҷнабиҳо чӣ кор дорем? мушзурҳо ҳар қадар тезтар нест шаванд, барои буржуазияи аҷнабӣ не, барои худамон нағз, гуфт ӯ. ҳайдар бо асабоният аз ҷой бархоста, рост ба рӯи муфаттиш нигоҳ кард. ту бо забони кадом одамҳо гап зада истоданатро мефаҳмӣ? тутӣ ном паррандаро медонӣ? мулло ба вай ду калимаро ёд медиҳаду ин парранда ба сари китфи вай нишаста то охири умраш ҳамон калимаи худоё шукрро такрор мекунад. ту ҳам мисли тутии мулло гапҳои муштзурҳоро ёддодаро такрор мекунӣ. муфаттиш ба ғазаб омада боз ба мушташ ба миз зад. баъд дасти дардкардаашро дар даҳонаш бурда пуф-пуфкунон ба киссааш қалонид. ҳоло ту кори органҳои моро сиёҳ карданӣ ҳастӣ? эҳтиёт шав, ана он гӯсфандро пӯст кандагӣ бар ин пӯсти туро ҳам накананд, гуфта боз дод мезад. ҳайдар кушод хандиду лекин дилаш хурсанд набуд. рафиқи даҳшатовар, ту ба назар гирифтанат дар кор ки гӯсфанди беозор ғунда бар ин газандаи заҳрнокро хӯрданаш мумкин. ман медидам ки ҳайдар шӯхӣ мекунад, ба қувваташ, ба ҳақ будани худаш эътимод дорад. баъд ман ҳам ба худам омада ба муфаттиш якду гапи сахт гуфтам. муфаттиш ба аламаш тоб наоварда ҳардуямонро ҳам аз кабинеташ ронд. аз нав тафтиш мекунам, таҳдид кард аз пасамон. аз оҳанги гапаш бӯи некӣ намеомад. аммо ҳайдар ҳам одам нанишаста, дар раён, дар комитети вилоятии чунон ҷанҷол бардошт ва муваффақ шуд ки муфаттишро аз кор озод намоянд. қосимов дасташро ба китфи Пӯлод гузошта гуфт: писарам, ана ҳамин тавр аз падарат ибрат гир. ҳеҷ гоҳ рӯҳафтода намешуд. Саодат ҳамаро ба айвон ба сари дастархон таклиф кард. дар сари дастархон ҳам хандаю шӯхӣ мекарданд. мактуби ҳайдар ба рӯҳи хурсандии ҳама мувофиқат карда буд. шӯхию зарофат авҷ гирифт. воқеаҳои аҷоибро ҳикоят ва ҳар кас кӯшиш мекард ба хурсандии сари дастархон ҳисса гузорад. рустам ҳам як хотираи ҷангиашро ҳикоят кард. мана мо ҳозир дар ин ҷо чой нӯшида нишастаем. ман ҳам як фашистро бо чой зиёфат карда будам. лаънатӣ чашмгуруснак ки буд, аз чашмгуруснагӣ мурд. барои стансияи роҳи оҳан ҷанг мерафт. гоҳо мо ҳуҷум мекардем, гоҳо фашистон. як ҷанги ғалатӣ буд. умуман гӯям аз ҷоямон ҷунбида наметавонистем. дар охир ҳама қатъӣ шуда рафтанд. фаҳмидан душвор шуд ки кани мою кани душман. ҳамон вақт як фашисти тануманди рафидарӯй заб зард аз пасам омад. худашро ба болоям партофта ба замин афтонид, аммо кушта натавонист. дар вақти занозанӣ милтиқи ман парида ба лаби ҷарӣ афтида буд. илоҷи рафта онро гирифтан надоштам. фашист бошад, борхалтаи моро диду чашмаш чароғҳои автомобил бар ин дурахшиданд. аз афташ сахт гушна буд. барои халтаро аз китфам кушодан тоқат накарда бо ханҷар даронд. кашаи тайёрро гирифта чунон ба хӯрдан сар кард ки ҷоғаш шақарос мезад. вақти хӯрдан чашмонашро бозӣ доронида ба пешу паҳлӯяш зоғвор менигарист. эҳтимол шумо вақте аз оғил баровардани порӯро дида бошед ки зоғон чӣ хел худро ба порӯ мезананд. ин одати зоғон будааст ки минқор мезананду ба росту чап менигаранд. метарсанд ки мабодо аз луқмааш маҳрум кунанд. ҳамин тавр фашист ҳам саргарми хӯрдан метарсад ки ман хӯрокамро аз ӯ зада нагирам. бо гӯшаи чашм ҳар замон ба ман нигоҳ мекард.
ман дар дилам ба худ гуфтам: акнун монда мерафта бошад, ё нонамро дар пеши чашмам хӯрда, худамро ҳам мекушта бошад. яроқамро гирифтанӣ шавам, ба ман сахт менигарад. мани калаварам хаёл карда будам, ки вай ҳам одам, охир дар байни онҳо ҳам якто нимта одами зуранд ба ҷанг омада мондагист аст. ҳайҳот, ҳис кардам, ки вай гурбаю ман муш. вай яроқ дорад, ман не. бозӣ доронида корамро тамом карданӣ аст. пуштнокӣ наздик шудам. аҷалаш дар дасти ман будааст. бо поям ба обдонаш чунон задам, ки вой гуфта шикамашро дошт, ки ман боз як задам. вай ғулла бар ин ба ҷариқ эълон рафт. ман ҷаҳида аз ҷоям бархоста, яроқамро гирифтаму аз боло хандида гуфтам: кашаро хӯрдӣ? чой ҳам нӯшидан намехоҳӣ? ё ки чойро бо қандаш диҳам? дамаш намебарояд. рустам ҳурроскунон чойро нӯшид, китфонашро рост карда сохтакорона афсӯс хӯрд. ба хаёлам дигар вай на чой ва на кофе нахӯрда гузашт. вай ҷарӣ не, ҷаҳаннам буд. чоҳкан зери чоҳ гуфтан. хандид рустам. пӯлод ҳам мисли дигарон ба ҳикояти рустам хушҳолона диққат медод. аммо ҳар замон дар ҷойи нишастааш беором меҷунбид. дар киссаи вай мактуби баҳор мехобид, ки онро ҳанӯз нахонда буд. эҳ, чӣ хел мехост, ки онро зудтар хонад. вале барои ин танҳо будан лозим буд. лекин чӣ хел танҳо мондан мумкин? чӣ хел меҳмонҳоро монда хеста меравӣ? фикр мекард пӯлод. ҳоло пӯлод намедонист, ки баҳор чӣ навиштааст, аммо дилаш пур аз ҳаяҷони хурсандиомез буд. бигузор, ки вай бо баҳор хайрухуш накарда бошад. бигузор, вақте ба ғалабагез рафтани вай онҳо қариб ки муноқиша карда аз ҳам ҷудо шуда бошанд. аммо ҳамаи ин ба вайрон шудани муносибати ин ду дӯст сабаб шуда метавонист. агар дӯстии онҳо пойдор намебуд, баҳор мактуб менавишт. вай чиҳо навишта бошад? сабр кунад андак, охир мехонд. пӯлод аз ҳамсинфони ба ҷанг рафтааш мактубҳо мегирифт. он мактубҳо ӯро аз таҳти дил хурсанд мекарданд. аммо на ба он дараҷае, ки аз мактуби падараш ва баҳор хурсанд мешуд. охир падараш ку падар аст. лекин баҳор чӣ? маълум, ки баҳор ҳам ба вай дӯсти беҳтарин, дӯсти бисёр наздик будааст. оре, дӯсти беҳтарин. пӯлод, ману ҳозир ту дар бораи баҳор фикр мекунӣ. ӯро ту дар айни авҷи баҳор дар майсазор, дар байни лолазороне, ки ниҳоят зич шукуфта рӯи заминро пӯшонидаанд, мебинӣ. куртаи шоҳии сафеди ӯ ба қомати зебояш шинам дар насими найсон лабпос мезанад. гирди пойҳои офтобхӯрдаашро печонида мегирад. мӯйҳои сиёҳаш дар нури офтоб ҷило медиҳанд. ин воқеаҳоро ба хотир биёрӣ, барои чӣ дилат тез-тез метапад. охир вақте ки ҳамроҳи баҳор дар ҳамин майсазор лола мечидӣ, дилат ин қадар босуръат наметапид ку. эҳтимол ба ин қадар тапиданҳои дилат сабаб ҷудоӣ бошад, ки хаёлан сурати баҳорро дар пеши чашмонат ҷуръати тасаввур кардию аз ин вуҷуди туро ҳаяҷони ширини тарсомез фаро гирифт ва дар ту хоҳиши ба ҳар роҳу восита бо ӯ вохӯрдан ва аз китфонаш гирифта ба сандуқи синаат зер карда, ҳарфе нагуфта ба чашмонаш нигариста, рӯзҳо, моҳҳо якумрӣ истодан пайдо шуд. бо ҳисси он кайфият, ки ниҳоят шумо ҳарду якҷо ҳамроҳед. ҳамаи ин фикрҳоро аз дилаш пӯлод мегузаронид. пӯлод, писари некуиҳсоли ман, ҳамин тавр ки бошад, барои чӣ ту ба иқрор шудан метарсӣ, ки
баҳорро дӯст медорӣ? ё бо ин иқрор шудан ба назари ту он дӯстие ки шумо ин қадар қимат медонед поён меёбад? охир муҳаббат ҳам дӯстӣ аст. Дӯстиест, ки монанди ҷаҳон бузург, мисли офтоб равшан, ба ҳар гуна қурбониҳо тайёр, ба ҳар кадоматон меҳрубонӣ, ғамхорибахш, ин якдигарфаҳмӣ ва дастгирӣ, ҳам хотирпарашонӣ ва ҳам бо гармӣ тапидани дил аст. аз тавсифи ин гуна дӯстӣ баъзан сухан оҷиз аст. муҳаббат дудилест, ки бо ҳам як шуда бо як маром метапанд. ҳозир дар киссаат мактуби бо ҳарорати дилат гармшудаи баҳорро дорӣ. агарчи ту ин мактубро хонда бо мазмунаш ошно нашудаӣ, дилат равшан ва хурсанд аст, гӯё ки бо ин номаи баҳор чашми ту аз нав кушода шуд, худатро аз нав ёфтӣ, зиндагият бойтар, бомаънотар ва хуррамтар гардид. акнун ту меҳнати аз ин ҳам сахтару вазнинтар, хулоса қаҳрамонӣ мехоҳӣ. маъна рӯҳи инсони ташнаи ишқ чӣ гуна сирри аҷоиберо офаридааст, ки он ҳисси ишқ бо хирад ва мақсади равшани одам дар рӯи замин ҳамбар аст. муҳаббат ба одамон бо ҳар ранг меояд. муҳаббат худи аз они шумо бар ин аз дӯстии дар кӯдакӣ сарзада низ пайдо мешавад. шумо ҳарду аз хурдӣ ба ин гуна дӯстӣ одат карда будед ва шумо фаҳмидан осон нест, ки дӯстии оддӣ, гули аҷоиби роғии шумо акнун мухчаи сурхи ҳиссиёти дигар баровард. шумо ба вохӯрӣ бо якдигар одат карда будед. мана чандин моҳ шудааст, ки якдигарро надидед. пулот, ту ҳис мекунӣ, ки бе баҳор зиндагӣ чӣ қадар душвор аст. на ин ки бе вай, бе чашмонаш, бе дастонаш, бе қомати нозукаш, ки ту ягон бор ҳам ба оғӯш гирифтани он ҷуръат накардаӣ, бе он ҳама дороие, ки ба баҳор мансуб аст, ба ту душвор аст. умуман бе ӯ ба ту душвор аст. агар ту дар айни замон аз як ҳамсинфи дигарат мактуб мегирифтӣ, гоҳ-гоҳ пинҳонӣ, чунон ки ҳоло ба ин мактуби дилхоҳи сегӯша, ки эҳтимол ҳарорати ангуштони гарми баҳорро нигоҳ дошта бошад, даст расонида таскин меёфтӣ. ана акнун ту зудтар пароканда шуда рафтани меҳмононро бесаброна мунтазир нишастаӣ. онҳоро гуселонида ба Қосимов, Саодат ва модарат саросемавор шаб ба хайр гуфтӣ. модаратро дар яке аз хонаҳо ҷо доданд ва ҳамон дам бесаброна ба поёни ҳавлӣ, ки хеле сералаф буд, рафтӣ ва ту намехостӣ, ки вақти ин мактубро хондан касе туро бинад. ба рӯи алаф нишаста, шитобон мактуби секунҷаи ғиҷимшударо кушодӣ. дар ин шаби моҳтобӣ ҳар як сатри он ба назарат асрорангез менамуд. агарчи баҳор ба ту гапҳои муқаррарӣ навишта буд, гӯё ту чунон ҳиссиёте пайдо кардӣ, ки дар ангурзор дар бораи кадом як асрори пинҳонии худ, чизи муҳимтарине гӯшакӣ бо ҳам пичирос мезанед. пулодако, гӯён оғоз карда буд баҳор мактубашро. шумо ҳеҷ тасаввур карда наметавонед, ки ман чӣ қадар шуморо пазмон шудаам. модари шумо ва қишлоқамонро чӣ андоза ёд кардаам. аз сухани шуморо пазмон шудаам, ду бари рӯи пулот тасвида сурх шуданд. эҳтимол шумо хаёл кунед, ки дар ин гуна сохтмон одам ба пазмон шудан ҳам вақт намеёбад. ҳа, пулодако, дар ин ҷо кор ниҳоят бисёр. аз ҳар гӯшаю канори республика ба ин сохтмон ҳазор одамон омадаанд. ҳамаашон фидокорона меҳнат мекарда бошанд ҳам, ба ҳар ҳол боз одам камӣ мекунад. толе ба ман ёр нашуд. Турахонов ҳамчун ҳамсояи нағз маро ба кори китобхона ҷо кард. пулодако, боз шумо хаёл накунед, ки ин корро худам хоҳиш карда бошам.
ман ҳам мисли дигарон канал кофтан ё ин ки сарбанд сохтан орзу мекардам. аммо вай ба ман гуфт, ки дар китобхона ҳам ягон кас кор карда талаботи мадании бинокоронро қонеъ гардонидан лозим. ин кор ҳам зарур ва фоиданок. одам, мегӯяд ӯ, ба кори умум аз таҳти дил ғамхор бошад, дар ҳар куҷо ҳам фоида оварда метавонад. пулодако, охир ин суханон дуруст кӯ? ҳамин тавр не? Пулот дар ҳамин ҷои мактуб боз истод ва бо заҳрхандае лаб кушод. Турахонов ба гуфтани ана ҳамин гуна суханон ва ҳар гуна одамро ҳам ба худ ром кардан усто. баъд давоми мактубро хонд. медонам, Пулот, шумо Акрамхонакӯро бад мебинед, аммо намедонед, ки вай чӣ қадар меҳрубон ва ғамхор аст. оре, баъзе хислатҳояш ба ман ҳам намефорад. дар ин бора дар мактуб навиштан хуб не. ҳозир вай дар сохтмон не. одамони аз қишлоқамон омодагӣ супориши худро иҷро карда ба хонаҳоашон рафтанд. Турахонов ҳамроҳи онҳо ба раён рафт. ба қарибӣ ба сохтмон боз одам меоварад. Турахонов минбаъд ҳам дар сохтмон кор карда монданӣ будааст. Пулот ҳамин ки дар мактуб ҷои ситоиш кардашудаи Турахоновро мехонд, дилаш аз рашк ва ғазаб пур мегардид. ману падарам ҳам қарор додем, ки минбаъд ҳам дар сохтмон кор кунем. падарам дар устохонаи оҳангарӣ кор мекунад. шумо медонед, ки дар ин ҷо оҳангар бисёр зарур. аммо ман як кор карда аз китобхона меравам. дар ин ҷо дугонаҳои аҷоиб дорам. онҳо кафшергарони электрикиянд. маро ҳам даъват карданд, ки ҳамроҳи онҳо кор кунам. ба онҳо ҳавасам меояд. ман мехостам, ки Пулодако шумо ҳам биёед. прорабамон одами хушфеъл, вай ба шумо хурдагирӣ намекунад. омадан гиред, кор мекунед. баъди он тарафашро мебинем. падарам ба ман гуфтанд, ки шуморо даъват кунам. Пулот дар сохтмони ғалабагез кор карданро орзу мекард. гуфтанд падарам, ман шунидам, ки шумо дар ҷои дигар будаед. барои ҳамин хатро ба хонаатон навиштам. бовар мекардам, ки муаллима онро ба шумо мерасонад. эҳтимол ҳоло ҳунар ёд гирифта бошед. ба сохтмон меомадед ҳам ман хурсанд мешудам. дар мусобиқаи бинокорон ғолиб меомадед. охир ман шуморо медонам. ба шумо бовар дорам, Пулот. шумо бошед, маро дам ба дам дилтанг мекунед. ҳатто хайру хуш кардан ҳам наомадед. бо вуҷуди ин, ман ба шумо некӣ мехоҳам. ҳар чӣ орзу дошта бошед, ман мехоҳам, ки ба орзуҳоятон бирасед. албатта ба сохтмон биёед. касалии шумо ба ин кор монеъ намешавад. падарам ҳам инро мегӯяд. сохтмонро худам нишон медиҳам. ҳамроҳ кор мекунем. биёед, Пулот. хайр, то дидана. дасти шуморо сахт мефушурам. баҳор. Пулот мактубро бори дигар хонд. барои чӣ бошад, ки баҳор номи Турахоновро гаштаю баргашта ба забон меовард. аммо вай чунон содалавҳона мактуб навишта буд, ки дар бораи ягон фикри бад доштанаш шубҳа кардан мумкин набуд. не, дар бораи одаме, ки ба ҷуз ҳамсоягӣ ба вай боз ягон ҳисси дигар надошта бошад, дар мактуб ин тавр наменависанд. Пулот фақат ба он афсӯс мехӯрд, ки баҳор то ҳанӯз чӣ гуна одам будани ин ҳамсояашро чуқуртар намефаҳмидааст, бо вуҷуди он ки ӯро чизе андак ҳушёр кардааст. аммо худаш дар ҳаққи Турахонов дуруст фикр мекарда бошад. боз телбакорӣ ва хунгармӣ накунад. мана Рустам ҳам дар аввал ба вай чандон намефорид. дертар чӣ гуна одами поксиришт будани ӯро фаҳмид. ин қадар дар бораи Турахонов фикр кардан чӣ ҳоҷат? ҳамин ҷиҳаташ нағз аст, ки ҳозир Турахонов дар сохтмон не. Пулот ҳар кор карда ба сохтмон меравад. ҳоли вақти ин кор аст.
албатта рафта дидори баҳорро мебинад. вай мактуби духтарро бо эҳтиёт қатъ карда бо кафаш навозишкунон молид. мактуб дар нури моҳ асрорангез кабудтоб намуд ва дар кафаш хиширо занон садо баровард ва ҳамчунон як фикрро таги гӯши Пулод гуфт, ки вай дар ин хусус фикр кардан ҳам метарсид. Пулод дар суфаи боғ хоб кард. бо вуҷуди ин ҳаво ба вай дамӣ мекард ва ҳам хобаш, ки вақтҳои охир фавран меомад, дар он шаб ба зудӣ наомад. саҳарӣ вай аз хоб хесту куфти кори дирӯзаро ҳис накард. рӯяшро шуста, худро боз бардам ва ғайратманд беқарор дид. ин ҳолат ӯро водор мекард дарҳол ба ҳаракат дарояд. Пулод корро ақиб напартофта, вақти ноништа фавран ба Хайрӣ ва Қосимов қарори худро дар бораи ба ғалабагес рафтанаш эълон кард. Хайрӣ ҳайрон нашуд. вай пешакӣ ҳис мекард, ки мактуби баҳор ҳарчи ҳам навишта бошад, бе ягон натиҷаи ногаҳонӣ намемонад. модари зор медонист, ки бо он мактуб дар дили фарзандаш чӣ ғалаёне рӯй медиҳад. лекин Қосимов дилтанг шуд, зеро вай ба Пулод ҳамчун фарзандаш одат карда буд. ба зами ин дар совхоз Пулод бар ин ҷавони ҳунардор ба қадри тилло баробар буд. Қосимов инро ҳам медонист, ки одами 10 ангушташ ҳунар на ин ки дар совхоз, дар сохтмони ғалабагес ҳам зарур аст. ғайр аз ин дили Пулодро ҳам фаҳмидан лозим буд, ки дер боз бо орзую умедҳои ба ин сохтмон рафтан мезист. акнун орзуяш ба амал меомад ва шикастани болҳои орзую умеди инсон ноинсофӣ мешуд. вақте донист, ки Рустам ҳам ба рафтани Пулод розӣ шудааст, дастонашро ба ду тараф ёзонида гуфт: аз дасти мо чӣ кор меомад, писарам? рафтан гир. Рустам одами ҳушёр, розӣ шуда бошад, дуруст кор кардааст. майлат, писарам, рав. дар совхоз мо ба ҷои ту кор мекунем, ту дар сохтмон ба ҷои мо ҳам кор мекунӣ, сари моро ҳам баланд мебардорӣ. аммо агар ягон воқеаи ба дилат намефоридагӣ рӯй доданӣ шавад, баргашта омадан гир. оғӯшамонро кушода пешвоз мегирем, писарам. Пулод ба ман ҷавоб гуфт зери лаб ва дар ҳол аз ҷо бархоста бо аъзоёни бригадааш хайрухуш гуфтан рафт. вай аз байни пасёлка мегузашту дар хусуси он андеша меронд, ки дар муддати кӯтоҳ хонаҳои бисёре сохта шуданд. коргароне, ки дар заминканҳо мезистанд, ба ин хонаҳои васеъ ва равшан кӯчашонро баста даромаданд. маркази совхоз обод шуда, дар ду тарафи роҳҳои нав дарахтони ҷавон қад афрохта буданд. дар сохтани ин биноҳо Пулод низ ҳисса гузоштааст, ки ин ӯро шод мекард. аммо якбора Пулод ҳис кард, ки ба совхоз бинокорони бригада бо бригадири паҳлавон Рустам, бо амаки Шермат ва зани меҳрубони ӯ, бо бачаҳои шӯхӣ ба вай одат кардамондаи онҳо, хайрухуш кардан барояш чӣ қадар душвор аст. вай аз тарси он, ки мабодо ашк резад, бо ҳамкасбонаш саросема ва бо сардӣ хушбошӣ гуфт. охир мардон оби чашм карда нишастанро бад мебинанд. рустам ин ҳолати Пулодро пай бурд, магар ба ҳар ҳол вақти хайрухуш охирин бор ҳазлу шӯхӣ карданӣ шуда бошад ҳам, худдорӣ карду фақат ӯро маҳкам ба оғӯш гирифта гуфт: роҳи сафед додар, аз мо ягон гап гузашта бошад, ба дилат нагир. ҳа, мунтазир бош, ба зудӣ мебинӣ, ки албатта вомехӯрем. раҳмат, усто. Пулод ба фурӯ нишонидани ҳаяҷони дилаш кӯшиш карда бошад ҳам, худро дошта натавонист. барои ҳамаи некиҳоятон раҳмат. ҳунар омӯхтед. барои ҳамааш раҳмат. дӯстонам, нағз монед. шумоёнро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. туро, Борис,
туро ҳам Ашод, ҳаматонро дӯстонам ман дӯст медорам. Вай ҳамроҳи модараш аз совхоз рафт. дили Хайрӣ ноором буд, зеро вай намедонист ки дар пеш писарашро чӣ рӯзҳое, чӣ корҳое интизоранд. модар ҳанӯз бартараф нашудани касали писарашро фикр карда ғам мехӯрд. қосимов ба онҳо эмкаи сиёҳашро дод. аз ҳавлӣ дур шуда ба роҳи калон баромада, Пулот ба посёлкаи совхоз миннатдорона нигарист, зеро ин совхоз дар роҳи меҳнатии вай марҳилаи нахустин ва муҳим буд. Пулот дар зодгоҳаш як рӯз истода, баъдан ба сохтмони ғалабагез тӯшаи роҳ баст.